Тарма дар Хоруғ 10 нафарро кушт. Аввалин изҳори ҳамдардии Эмомалӣ Раҳмон ба мардум давоми 30 соли ҳукуматдориаш. бори чаҳорум муҳлати аз нав ба қайдгирии симкортҳо тамдид шуд. давоми сол дар Тоҷикистон ҳар рӯз як террорист боздошт шудааст. фаромадани на камтар аз 10 тарма дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон танҳо дар як рӯзи охир боиси марги 10 нафар ва захмӣ гаштани чандин нафари дигар гашт. тарма барои муддати ҳаракати мошинҳоро дар қитъаҳои гуногуни роҳ номумкин кард. ҳамчунин фаромадани тармаҳо болои хонаҳои мардум ба қайд гирифта шудааст. кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон гуфта ки ҷасади як писару духтари хурдсол ва 4 занро аз зери тарма берун карданд. субҳ 2 ҷасади дигар ёфта буданд. ба гуфтаи кумита 9 нафари дигар наҷот ёфтанд. субҳи рӯзи 15 феврал дар шаҳри Хоруғ, маркази вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, тақрибан 10 хона, консулгарии Афғонистон ва шуморе аз сокинон зери барф мондаанд. Умеда Юсуфӣ, сухангӯи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда, рӯзи 15 феврал ба Радиои Озодӣ гуфтааст, ҳодиса субҳи имрӯз дар кӯчаи Носири Хусрав рух дод ва ҳоло наҷотбахшон дар маҳалли ҳодиса қарор доранд. тарма ба хати нерӯи барқ низ осеб расонда шаҳри Хоруғро бебарқ гузоштааст. як рӯз пеш дар шаҳри роҳи Хоруғ Роштқалъа тарма мошинеро бо 10 мусофираш пахш кард. мусофирон зинда монданд, вале ҷароҳат бардоштанд. онҳо ба бемористон интиқол ёфтанд. оҷизии кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ дар наҷоти одамони зери барф монда нишон дод ки Хоруғ, маркази маъмурии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, иншооту чораҳои эҳтиётие барои пешгирӣ аз ҳамлаи баҳман ё тарма надоштааст. дар ҳамин ҳол Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, бори аввал аз замони расиданаш ба қудрат давоми 30 сол ба наздикони раъияти кушташуда ва осебдидааш изҳори ҳамдардӣ кард. ба аввалин ҳамдардии билофосилаи Эмомалӣ Раҳмон наздикони онҳое ки дар тармафароии имрӯзи Хоруғ ҷони худро аз даст доданд мушарраф шуданд. дар 30 соли ҳукуматаш бар Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон боре ҳам билофосила баъди вуқӯи кадом фоҷиае ба мардумаш изҳори ҳамдардӣ накарда буд. ҳолатҳои бисёр ками изҳори ҳамдардии ӯ ки мешавад бо ангуштони як даст ҳисоб кард ба қайд гирифта шуданд, вале ҳар кадоми онҳо баъди як ҳафта то як моҳи фоҷиа садо доданд. муҳлати аз нав ба қайдгирии симкортҳо барои чаҳорум бор тамдид шуд. бори охир он то 15 феврали соли 2023 тамдид шуда буд ва ҳоло барои як соли дигар дароз карда шуд. дар ин бора Рамазон Раҳимзода, вазири корҳои дохилии Тоҷикистон, имрӯз 15 феврал дар нишасти матбуотӣ иттилоъ дод. тибқи иттилои хадамоти алоқаи кишвар, дар аввали моҳи январи соли 2023 шумораи симкортҳое ки марҳилаи аз нав ба қайдгириро гузаштанд 556 миллионро ташкил медод. 2 миллион симкорт бошад марҳилаи аз нав ба қайдгириро нагузашта буданд ки аз ин шумора 880 ҳазори он фаъол аст. аз нав ба қайдгирии симкортҳо моҳи феврали соли 2019 бо қарори ҳукумати Тоҷикистон ҳатмӣ гардид. операторҳои алоқаи мобилии кишвар уҳдадор шуданд ки то 15 августи ҳамон сол симкортҳои муштариёнро бо шиносномаҳои коғазии намунаи соли 1999 бо кортҳои идентификатсионии намунаи соли 2014 дубора ба қайд гирад. дар ҳамин ҳол меъёр ҷорӣ шуда буд ки бо як шиноснома на зиёдтар аз 2 симкорт сабти ном мешавад. лекин мақомот ба зудӣ фаҳмиданд ки ивази шиноснома ва дубора сабти ном кардани ин миқдор муштариён дар муҳлати кӯтоҳ ғайриимкон аст ва аз ин рӯ муҳлати сабти дубора то 15 феврали соли 2020 дароз карда шуд. аммо нимсоли иловагӣ ва он ҳам дар шароити пандемияи коронавирус ҳеҷ натиҷаи дилхоҳ надод. ба ҳукумат лозим омад ки муҳлати сабти дубораро боз то 15 феврали соли 2022 дароз кунад. вале ин муҳлат ҳам кифоя накард ва то моҳи феврали соли гузашта беш аз 2 миллион симкорт дубора сабти ном нашуданд. 3 рӯз пеш аз анҷоми муҳлати аз нав ба қайдгирии симкортҳо бо шиносномаҳои нав, бо қарори ҳукумати Тоҷикистон аз 12 феврал муҳлати аз нав ба қайдгирии симкортҳо маротибаи сеюм то 15 феврали соли 2023 тамдид шуд. Рамазон Раҳимзода, вазири умури дохилии Тоҷикистон, иддао кард, соли гузашта дар кишвар 365 узви ташкилотҳои террористӣ, экстремистӣ боздошт шуданд. ин иддаои вазир дар нишасти матбуотиаш дар Душанбе садо дод ва ӯ дигарбора хостори таҳкими мубориза бо гароиши шаҳрвандон, махсусан ҷавонон, ба сафи гурӯҳҳои террористию экстремистӣ шуд. мақомоти Тоҷикистон бо вуҷуди ин ки дар кишвар ҳеҷ ҳамлаи террористӣ ба ҷуз ҳамла ба сайёҳон дар Данғара дар соли 2018 рух надодааст,
ҳазорон нафарро бо ин иттиҳомот боздошт ва равонаи зиндон карданд. дар ҳеҷ кишваре ба ҷуз кишварҳои ҷангзада ва дар ҳоли ҷанг шумори террористон бо Тоҷикистон баробар намешавад. вазорати корҳои дохила ва кумитаи давлатии амниятии Тоҷикистон ба содир нашудани амалиёти террористӣ дар кишвар ҳам далел доранд ва ҳар сол эълон мекунанд ки аз даҳҳо кӯшиши анҷоми он пешгирӣ карданд. имсол ҳам ба гуфтаи вазир аз 31 амалии террористӣ пешгирӣ шудааст. муваффақиятҳои мақомоти Тоҷикистон дар пешгирии ҳамлаҳои террористӣ аслан дар ҳеҷ ҷойи дунё назир надорад. Тоҷикистон ягона кишварест ки 100% ҳамлаҳои террористӣ пешбинӣ ва пешгирӣ карда мешаванд ва ҳеҷ кишваре бо шумули Амрикову Исроилу Русия ки созмонҳои ҷосусиашон муваффақанд ба ин сатҳ намерасад. дар шумори ин пешгириҳо ҳам Тоҷикистон дар ҷойи аввал дар ҷаҳон меистад. коршиносон мегӯянд тамғаи террорист ва экстремист силоҳи дасти мақомот аст ки ба мухолифон, фаъолони сиёсӣ ва ҳар озодандеше ки камтарин эътироз ба сиёсатҳои ҳукумати раҳмон кард зада мешавад. ба гуфтаи шоҳидони ҳол 90% террористоне ки дар зиндонҳои Тоҷикистон нишастанд ҳатто аз дур ҳеҷ силоҳеро надиданд ба истиснои онҳое ки дар артиш хидмат карданд. ба ном муваффақияти дигари мақомоти интизомиву амниятии Тоҷикистон ин аст ки онҳо аксари террористонро дар хориҷ аз кишвар дастгир намуда ба ватан бармегардонанд. дар асл аксари кулли ин баргаштаҳо баъди таҳдиду сипас ваъдаи мақомот ки дар сурати баргаштан парвандаашон баста мешавад худро ба мақомот таслим карданд. аҷибтар аз фиреби хурдаашон парвандаҳояшон аст ки дар аксари ҳолатҳо танҳо барои кадом навиштае ё ҳатто гузоштани лайке дар саҳифаҳои иҷтимоӣ боз мешаванд.